салом ба якояки шумо дӯстон. нашри нахустини сархати рӯйдодҳост тақдиматон дар соли нави 2022 дар дақаи имрӯз 3 январ аз марги 4 сокини Панҷакент ҳангоми ғайриқонунӣ кандани ангишт мегӯем. вазири мудофиа баъзеҳоро барои хунукназарӣ дар рафти ҷалби ҷавонон ба артиш муҷозот кардааст. амрико ваъда дод ки украинаро танҳо намегузорад. соли нав барои даҳум муҳоҷири ихроҷшуда бо саргардонӣ дар фурудгоҳи Москав ва барои тақрибан 40 нафари дигар бо сохтани ҷойи хобу намозашон оғоз ёфт. кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз марги 4 сокини Панҷакент дар пайи заҳролудшавӣ ҳангоми истихроҷи ғайриқонунии ангишт хабар медиҳад. ҳодиса дирӯз дар наздикии кони ангишти Исҳокон рух додааст. ба қавли манбаъ 2 нафар аз ҳалокшудагон бародарон мебошанд ки дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ аз оксиди карбон заҳролуд гардиданд. вақте онҳо шом ба хона барнагаштанд, пайвандон ба ҷустуҷӯяшон баромада ҷасадҳоро аз маҳалли ҳодиса ба берун бароварданд. ба гуфтаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода барои маълум кардани ҷузъиёти қазия гурӯҳи фаври тафтишотӣ кор мебарад. кумита аз аҳолӣ даъват намудааст ки мустақилона барои кандани ангишт дар конҳо кӯшиш накунанд. вазири мудофиаи Тоҷикистон дар як ҷаласаи ҷамъбастӣ беҳтар кардани кори комиссариятҳои ҳарбӣ ва ислоҳи камбудиҳо зимни даъвати навазкаронро талаб кардааст. дафтари матбуоти ин вазорат мегӯяд, Шералӣ Мирзо онҳоеро ки ҳангоми даъвати навазкарон хунукназарӣ карданд, ҷазоҳои интизомӣ додааст. аммо дар хабарнома вобаста ба шикояти сокинон оиди сарбозшикор ишорае нашудааст. дар ҳоле ки шаҳрвандон пештар ба расонаҳои маҳаллӣ гила карданд ки фарзандонашон ҳангоми бозгашт аз Русия зур ба артиш бурда шуданд. аз ҷумла Дилрабо Самадова раҳбари созмони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ гуфта буд, дар 2 ҳафтаи аввали моҳи декабр аблава вуҷуд дошт ва онҳо ба мақомоти дахлдор хабар доданд. аммо вазорати дифоъ ҳамоно исрор меварзад ки даъват ба сафи артиш 30 ноябр анҷом ёфта, вале ба хотири омодагӣ ба даъвати баҳорӣ ҷавонон ба комиссарияти ҳарбӣ даъват хоҳанд шуд. рӯзи 2 январ президенти амрико Ҷо Байден дар як суҳбати телефонӣ ба раиси ҷумҳурии Украина Владимир Зеленский итминон дод ки дар муқобили таҷаммуи нерӯҳои Русия дар марз бо Украина, амрико аз ин ҷумҳурии собиқ шӯравӣ пуштибонӣ хоҳад кард. ба қавли президенти амрико, агар Русия ба таҷовузи хоки Украина идома бидиҳад, бо ҷавоби қотиёнаи амрико ва муттафиқонаш мувоҷеҳ хоҳад шуд. Байден гуфт, амрико аз соҳибистиқлолӣ ва тамомияти арзии Украина дастгирӣ мекунад. сухангӯи қасри сафед Ҷен Псаки мегӯяд, Байден ва Зеленский аз кӯшишҳои дипломатӣ барои ҳалли ин буҳрон ки ҳафтаи оянда оғоз хоҳанд ёфт пуштибонӣ мекунанд. ин суҳбати дуввуми Байден ва Зеленский дар 3 ҳафтаи гузашта буд. ҳафтаи қабл дар як гуфтугӯи телефонӣ бо раҳбари Русия, президенти амрико иброз дошт ки агар Русия ба хоки Украина таҷовуз кунад, бо таҳрими ҷиддии амрико ва муттафиқонаш рӯбарӯ мешавад. беш аз 40 муҳоҷири тоҷик ки қарори ихроҷашон аз Русия содир шудааст, шаби соли навро дар фурудгоҳи Домодедовои Москав пушти сар карданд. онҳо 6 рӯз боз интизори парвоз ба Тоҷикистон ҳастанд, вале бо далели барояшон номаълум дар фурудгоҳ дармонданд. мақомоти Русия ин ҳолатро тавзеҳ надоданд, вале муҳоҷирон мегӯянд аксари онҳоро бедалел аз ин кишвар ихроҷ доранд. муҳоҷирон аз шароити сахт дар фурудгоҳ шикоят карданд. онҳо мегӯянд на ҷойи хоби дуруст доранд, на бо ғизо таъминанд. сарсонии ин муҳоҷирони ихроҷшуда дар ҳоле аст ки чоршанбе размкори тоҷикро баъди он ки додгоҳи шаҳри Москав 29 декабр ҳукми ихроҷашро бетағйир гузошт, худи ҳамон шаб ба Тоҷикистон фиристоданд. аз фурудгоҳи Душанбе ӯро кормандони амният бо худ бурданд. рӯзи 30 декабр хабар дода шуд ки додситони ноҳияи Шомансур алайҳи Чоршанбеев бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноӣ даъват ба тағйир додани сохти конститутсионии Тоҷикистон ва барангехтани кинаву адовати миллӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардааст. ба ин размкори тоҷик то 20 соли зиндон таҳдид мекунад.
соли 90 муҷрони тоҷик бошад бо сӯхтори хобгоҳашон дар шаҳри звиногороди вилояти Москва оғоз шуд. Рӯзи 1 январ соати 5 саҳар 3 вагони зодагони Тоҷикистон ҳамроҳ бо як масҷид оташ гирифтааст. Муҷрони ҷабрдида мегӯянд, дар ин вагонҳо тақрибан 40 нафар зиндагӣ мекарданд ва тавонистанд танҳо ҳуҷҷатҳои худро наҷот бидиҳанд. Либосу дигар лавозимоти рӯзгор пурра сӯхта нобуд шудааст. ба гуфтаи ҳамсӯҳбатони Радиои Озодӣ, сӯхтор дар масҷид ва бо айби як дастгоҳи гармидиҳӣ ба амал омадааст. оташсӯзӣ дар макони зисти муҳоҷирон дар манотиқи мухталифи Русия сари чанд вақт рух медиҳад. Дар аксари маворид иллат риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ дониста мешавад. дар сӯхтори охири моҳи октябри соли гузашта дар иншооти сохтмонӣ воқеъ дар назди метрои Рассказовскаи шаҳри Москав 60 муҳоҷири тоҷик молу ашё ва беш аз 17 нафар санадҳояшонро аз даст доданд. созмони фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯи гурӯҳи 24 аз боздошти намояндааш дар шаҳри Истамбули Туркия хабар дод. Ин гурӯҳи мухолифи ҳукумат бо нашри хабарномае гуфт, рӯзи 30 декабр кормандони интизомии Туркия бо либоси шаҳрвандӣ ба маҳалли зисти Насим Шарипов рафта ӯро бо худ бурданд. дар иттилояи гурӯҳи 24 омадааст, сабаби боздошт ва ба чӣ гумонбар будани Насим Шарипов маълум нест. масъулони созмон дар хориҷа тахмин заданд, ки боздошт бо дархости мақомоти Тоҷикистон ва дар робита ба фаъолияти сиёсӣ ва ширкат дар ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 сурат гирифтааст. ин гурӯҳи мухолифи ҳукумат аз созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи башар даъват кардааст ба қазияи Шарифов таваҷҷӯҳ карда барои озодии ӯ мусоидат намоянд. шахсияти ҷасаде, ки ҳафтаи гузашта Толибон дар ҳудуди хоҳони Афғонистон дар рӯ ба рӯи ноҳияи Шамзиншоҳиини Тоҷикистон ёфта ба марзбонҳои тоҷик супурда буданд, маълум шудааст. манобеи расмӣ гуфтанд, ӯ Муҳаммаҷон Қурбонов аз ноҳияи Муъминоботи вилояти Хатлон буда, то ба ҳол иллати маргаш маълум нест. мақомот ҳодисаро шарҳ надоданд. ҳафтаи пеш корбарони афғонистонии шабакаҳои иҷтимоӣ акс як ҷасад ва шиносномаи тоҷикиро бо ному насаби Кароматулло Қурбонов нашр карданд. онҳо иддао намуданд, ки ҷасад аз соҳили руди 5 пайдо шудааст. як манбаъ дар ниҳодҳои интизомӣ ба Радиои Озодӣ гуфт, маълум шуд, ки нафари зоҳиран ғарқ шуда Муҳаммаҷон Қурбонов сокини 18-солаи ноҳияи Муъминобод мебошад. шиносномае, ки бо номи Кароматулло Қурбонов аз ӯ пайдо шуд, ба бародари 29-солааш тааллуқ дорад. бародарон дар охири моҳи октябри соли 2021 аз Русия баргашта буданд. онҳо рӯзи 21 декабр ба наздикони худ гуфтанд, ки ба шаҳри Кулоб мераванд, аммо ба ноҳияи дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сафар карданд. ҳанӯз аз Кароматулло Қурбонов, бародари Муҳаммаҷон, хабаре нест. манбаи Радиои Озодӣ дар мақомоти интизомӣ гуфт, фарзияи пайвастани ҷавонон ба гурӯҳҳои тундрав дар он сӯи марз низ таҳқиқ мешавад. суръати интернети мобилӣ дар Тоҷикистон ба фарқ аз як соли пеш боз ҳам сустар шудааст. бар пояи радабандии Speedtest Global Index, ки суръати интернети мобилиро дар 138 кишвари ҷаҳон таҳқиқ кардааст, Тоҷикистон бо суръати 757 мегабит дар сония дар мавқеи 134 ҷой гирифтааст. ин нишондод нисбат ба як соли гузашта 5 зина поинтар аст. дар радабандии порсола Тоҷикистон дар ҷои 129 қарор дошт. дар ҳамин гузориши Speedtest Global Index аз моҳи ноябр аз рӯи интернети ноқилӣ дар Тоҷикистон вазн нисбатан беҳтар буда, байни 181 кишвар Тоҷикистон дар ҷои 123 аст. тибқи арзёбиҳои ин гузориш дар миёни кишварҳои Осиёи марказӣ суръати интернети Тоҷикистон сустарин мебошад. падар ва модари Рамазон Қодиров президенти Чеченистонро муовизони хизмат нишондодаи ҳуқуқи башар номиданд. дар ин бора Нурди Ҳоҷиев, ваколатдори ҳуқуқи инсони Чеченистон, қарор имзо кардааст, ки бар асоси он Аҳмад Қодиров, падари Рамазон, ва Аймана, модараш, унвони беҳтарин ҳомии ҳуқуқи инсонро гирифтанд. падари Қодиров солҳои пеш дар таркиши як варзишгоҳ кушта шуд, вале модараш зинда аст. ҳомиёни ҳуқуқ Қодиров ва хонаводаи ӯро борҳо барои нақзи ҳуқуқи инсон дар Чеченистон танқид карданд. ӯ ва атрофиёнаш дар феҳристи таҳрими Амрико қарор доранд.
دوستان عزیز، اکنون برایتان درباره قربی اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع می‌دهم. بانک ملی امروز میانور $1.11 درهم تعیین کرده است. یک یورو $12.78 نرخ دارد. ارزش روبل روسی باشد پایین رفته 1000 روبل رسوا 150 سومونی می باشد. بینندگان گرامی، تشکر که تا این ثانیه ها ما را تماشا کرده. سرخط رویدادها را به پایان میبرم، اما 3 ساعت بعد در برنامه اخباری آزادی با شما ایزان خواهم بود. تا ملاقات نوبتی، روز خوب داشته باشید.